Ё Сивана ё 0 грамма Сиван гуфтагиам. Хатиша хер гапамон грехта буд. У бахезе 20 ягон вай надош, алоқаманди надош ба. Баохир қилд кадом пери 20 тина. Бача баландш накохи. Бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркартаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будоки метавонед истифода баред. Салом алейкум. Соз раҳмат. Мешава хир хубе? Якум барномаи мақсад ан чизое ки дар матлуб гуфтагиам то ки ту гуфтагишона. Хоб. Ам савола метем ки дар даста мақсад тексту тахтиди наистаги ам кас наистагета агар надонид ток мезанам та. Гап нест қабулай салом алейкум я бор дига бародарое ки тамошо мекунанд. Барномаам хеле будае ки короче гапое ки мара гуфтагиам ё гапое ки ма хирм да текстом да батлом да ягом ҷо гуфтагиам амвора ози пеши назар меорам ки ма да ёдум аста ё не ки ма пешаки барои бародаро гуфтанем ки текстера ки ма ҳамрӯз менависам ҳамрӯз мерам мехонам шаб ма як почти ягон текст марзиёд намедонам хай оз попробовать мекунем сарш хай қабулай биё якум савол ма гӯш кардам трекоша катинаи кемси хондам мумкин сумуш додагия дамат гуфтаги оз бес ма гуфтаги мигапа не май та гуфтаги мумкин сумуш додагия ки мари хеле гуфтаги насикама мақсад тогм рейкл гуфтаги ба фикрам ки гуфтаги якум батлда симпл гуфтаги не ки озам ба ёдум наомада ки ма дар ҷӯш хеле гап гуфтагие хай туғра саволи тема мухлисотон айхитон майдони батл вообще ма дар нагуфт боштон шава ягон каса накишен рейкл рейкл ка батл тия гуфтаги сеюм савол медрӯй мехони комментоя 90% мега рейкл брид я дават гуфтагиам та мара гуфтагиам 90% меган рейкл брид значит касе қати баъди рейкл батл кардагиам ё Сивана ё 0 грамма Сиван гуфтагиам туғри Сиван савол қабул мешавад Сиван дават гуфтаги мақсад ту дават гуфтаги ку 0 грамм кадбас кари комментариё хунем гуфтаги маро гуфтаги мақсад атфету дагиата саволи чорум буд саволи чорум ту ирана гудодаҷон верси ту ранги дар дуруни рекс мақсад кайма сензиров нагирифта я дар опшен гуфтаган я бор дига такрор ки чӣ хеле гуфтаги ту ирана гудодаҷон версус ту ранги дар дуруни рексус мара гуфтагиам номи мара гирифтагиам дар онҷа ки то шудам мара дахл дора тия гуфтагиам ки ман медонам ҳам чиза ки марам гафа гуфтагиам ки гуфтаги ёбши да ҳама опшен тия гуфтагиам ки ту гуфтагишона намедонам да офиси фристайл батл капитан гуфтагиата капитан гуфтагиама фристайл батл ки ничаш дадева наки олам намедонам ки чӣ хеле гуфтаги кай гуфтаги нам қа медонам ки қад капитан фристайл батл кардагиам ту давида наметавонӣ додар як каш ту ҳозир кӯш мекунӣ қад кай каш я тия гуфтагиам
Да батл мара гуфтагиана? Общий могу гуфтагиан тогда. Каш хали текстуранги текстур 0 грамм тофисай ба фикрам ки 0 грамм да батл гуфтагиам. 0 грамм да батл гуфтагиам. бача баландш накохи. Тамошоира. Бачаку дасти мара тока если чё. Я тамошоира лилвес гуфтагиата фристайл бат. Tu ya чиро гирифти ки хабиё. Меша. Мешава хабиё. Короче, гуфтагиам. ма ба ёдам несохи қадар чизу қадар рӯзо гузаштада мушоира да 2018 буде. Ай ба ин 3 сол гузашт. Короче, саволи шашим ака. Агар немарам метондам ихенам ёктен бугун бисёр. Мо чӣ хеле бошем набошем реп нахонем дар бораи ҳофизо. Ира ма хидам гуфтагиам дар бораи ҳофизо хидам гуфтагиам да батл гуфтагиам неки аниқ намедонам ки батл қатъи умедҷонда гуфтагиам ё ки қатъи симпо ай артиш ятишда хидам гуфтагиам гапа ё да батли симпо гуфтагиам ё да батли умедҷон қатъи. Короче, ты и якам хат михайлот ки мақсад Стёпа бисёр намёд метавонам да батл хат гуфтагӣ. Кадомиш? Ё да батли Стёпа Стёпа гуфтагиам симпо гуфтагиам ё да батли умедҷон гуфтагиам мақсад гапи химай хидам гуфтагиам. Ака ма бояд рӯзи ятша интихоб кунам. Ҳар шай чавад интихоб кунам. Хай симпо. Я да батл хати рейкл гуфтагӣ. Фаҳмидам. Набояд расида. Бия набояд расид. Дастам дар карда бача. Ам то ка хидам оз офис овардам, ай вардагим на пишаймон шидам. Ва охир қилд кардам репери 20 тина. Я ҳам хаша хел гуфтагӣ. Трек хондагӣ ку. Намигам мақсад ин ток намезанам, ин ҷавоб тамасалан савола. Барои чӣ хеле гуфтагӣ шуд? Дар охир қилд кардам репери 20 тина, мақсад 20 20 хезе 20. Не ӯ ба хезе 20 ягон вай надошт, алоқамандӣ надошт ба мақсад дар харих фикр мекардам барои чӣ гуфтагӣ. охир нама гуфтесам ку мақсад ки ӯ да хезе 20 ҳам гапи 20 тина ягон алоқамандӣ надошт. Просто пир кардани бита ҳамҷа дама 20 тина гуфтам мақсада. Ам хеле карош ам хеле туғриш кардам. Не ки да хезе 20 да проекти хезе 20 ягон алоқамандӣ надошт. Баъд барои чӣ ман хеле гуфтагиам? Як-ду вақта карочи гапомон гирехта буд қатъи шахир да барномарам берун ай барномарам қатъи шахир гапомон гирехта буд. В общем мисол раст ки реп да рафтестай ман мисол ҳами темома реп қатъи кардам да. Баъдан хайбор на хела мақсад уже дӯстимон бо ай сар сахт шид мисол мо якдигаримонро фаҳмидем ки мақсад ки намезеба мода ай рӯи реп ҷанг кардану мисол иқадар дӯстии чанд соли намона хотя мисол ҳарчанд шахир ай хезерам буд леки маро сахт эҳтиром мекард марам сахт эҳтиромш мекардам вале як камтара гапомон гирехта барнома баъд явай мақсад гапомон гирехтагӣ буд ба уже реп қатъи юсус камтар чап рафтему леки баъд хатои худмонро фаҳмидем ки мақсад мо нито кардем ози 100% мисол офисмон мерам меоя карочи гап мезанем инстаграм дошт мақсад ҳама нормалия барои чи яки хеле гуфтабудем ки тош тамонҷа гапомон гирехта буд барои ҳамин барои намқа тамом атак ягон чи нест Саволи ҳаштум. Хоҳед шидем бе лирик маъмулан дар саҳнаи андеграунд. Ира нама гуфтагим ба фикр менаям кас дигар. Мара гуфтаган гапа. Значит хеле гапо рейкл мега та ягон барнома дига ягон батл дига нагирифти ба ҳама шаҳр рейкл гирифти. Ира рейкл мега ман ҳама батлата тамошо кардам. Общий ман ҳама батли зур қатъи рейкл кардагӣ, қатъи симпо кардагӣ, сиван қатъи вай намеша фаҳмида. Аппаратураш туфта. Ну қакофтум ба арзон. Баъд 0 грамм қатъи буд. 0 грамм деям батл, якм батл, артишта инҷа. Яки гуфтагӣ? Рейкл гуфтагӣ мара да батл. Мара не то мехвасини мухлисо мега. Я савай харид ай батлам истаю. Майли. Мақсад дар ин солат хӯб ки ай хезе то қакия ҳурмат мекунӣ.
خیلی آدم شکاری نمی‌باشد می‌کنه در برنامه گفته که یا آدم چه گفته گیم؟ نه می‌کنم تو خیلی چه بسیار بد خدا می‌کنه اوجا بسیار آدمایی که حرمتشون میکنن لکن نامی یا آدم گرفتگی باشم اگر کو از در بین همین نامای آدمایی که میگیرم ممکن اوای باشه کراچی لکن بسیار حرمت میکنم برای اگه حرمت همش حرمت میکنم نو دوستی نزدیک مقصد قطعیش لیلبستای شخیرای با لیلبستای شخیرای میگم که همه حرمت میکنم نه که خیلی بسیار قطعا مثال رفت اومد چشتی خیلی سلام علیک بسیارتر قطعی لیلبست و قطعی شخیره هر زد چه بود درد با فکرم نام لیلبست گرفته گیم لیلبست در برنامه میزرب میخواد سپورت میکنی که تو قاعدون همین اکه شهری را فقط آخه هم بورا من گفتم که از نامش هست با ایسر بار پفتور نامش نگرفتم که لیلبست شخیره لیلبست نه که در کدام برنامه نام لیلبست گرفته گیم گفتم که ما کرم از خدمت میکنم لیلبست آه اصلا تو خیلی خاص بودم سزام رفت اتیکشون چه اک خیره پیت بوره خیلی سالات همش نکرد رحمت برایش شد در برنامه از رحمت امی چی برنامه توفته یافتین یکم در مرا فایرد کنی یکم قدیمه بگذارونه زنده باشی کروچی برنامه سازایی خیلی کم تر زیقای خیلی برنامه کم تر خیلی کوچنی ولی مثل وایرم با فکرم خوبتر کنه میشه کم تر شاقوارترش کنین مقصد با خوبتر میشه ای میدونی ای چیو بگیر ای کینو بگی میشول تا کینو بشو بوش کرده میشو خیلی بسیار پیرو تا کینو بوش کرده یعنی ای کینو گپوشونا بگی ای کانسرتو میشول تا کانسرتو گپ میزنن که ای فریستایلو کروچی ای اگم چم خیلی بگی وشه با شاقوارتر میشه حضور احمد کی دعوت کردین قدر دونی کردین مینادور محمدتون زنده باشه باردارو پیشروی را انتظار شوین آخر کسی میخواد سلام کنه در کامل زیر ویدیو بودم مراجعه کنه و برادرای نمی کانالی ما دیدستن هم در بچخین روز کانالی ما میدره با نزدیکی کلیپی نو میبره با نام قاتلی پدر تماشا کنین حالوات برین پادپیسات کنین زنده باشه